дурбинҳои кӯчагӣ лаҳзаи ҳамла болои хабарнигори озарӣ Расим Алиевро ба навор гирифтанд. 8 август гурӯҳи ин хабарнигорро ба суҳбат даъват мекунад. ногаҳон яке аз онҳо бо пояш ба сари синаи Алиев зарба мезанад. Сипас дигарон ҳам ба лату кӯб ҳамроҳ мешаванд. мардуми зиёде ин ҳодисаро мушоҳида кардааст. сарфи назар аз ҷароҳатҳои вазнин, Алиев худро то шифохона мерасонад ва иттилоъ медиҳад, ки мавриди ҳамлаи ҳаводорони як футболбози озарбойҷонӣ қарор гирифтанд. Алиев ин футболбозро дар шабакаҳои иҷтимоӣ танқид карда буд. футболбоз Ҷовид Ҳусейнов, ки дар ин акс бо куртаи кабуд аст, дар ҷои ҳодиса ҳузур надошт, вале ӯро бо худдорӣ аз огаҳ намудани мақомот дар бораи ҷиноят муттаҳам мекунанд ва имкон дорад, ки ба муддати 5 сол зиндонӣ шавад. баъди як рӯзи ҳамла Расим Алиеви 32 сола вафот кард ва ӯро ба хок супурданд. дар гузашта ҳам ин хабарнигор ҳангоми иҷрои вазифа латукӯб шудааст. хабарнигорони озарӣ мегӯянд, марги Алиев намунаи фарҳанги нодидагирии ҳамлаҳо болои рӯзноманигорони мустақил мебошад. моҳи оянда муҳокимаҳои Ҳусейнов ва масъулони латукӯби Алиев барпо хоҳад шуд.